Салом алейк барои бачаҳои муҳоҷир. Мо ҳам омадем, ай Москва рӯз кардем инҷа. Ха иншоалло мерем. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша, ина мошин махтон боша, биёед. Бо барои шумо арзон карда метиҳем, ягон проблема нест. Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бародаро, имрӯз рӯзи якшанбе аст, дар мошинбозори Душанбе қарор дорем ва навора то охира тамошо кунед ва ҳатман бародаро фикрҳои худатонро дар комментария нависонед. Мерседес С-класс бачо кузови 221, хоб солаш 2008. Мошини японкай, объёми мотор 5.5, AMG ай бу. Хоб то охири сола ҳуҷҷат тонировка дора. Боз як салон шам мегирем бачо, салон шам як бинем. Даро худаш мекаша. Пойни пул бигем да. 273 ҳазор пробег дора, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Люкам дора. Бум нага қафо мегирем бачо. Баъд ҳамин примерно чанд қадр аз худ дорам? Нормально 15 та ҷиқи 22. Нарх шава чанд сум гуфтеста? 175. Хоб номрои тел 97 52 29 29 занг мезанем бачо. Хай бо арзон мешавад. Opel Insignia бачо солаш 2011. Хоб объёми мотор 2.5. Хоб номер дора. Бензини холи аян. Хоб бензини холи. Ҳуҷҷатош нав кардагия, як сол ҳуҷҷат дора. Сарсани мошин созай. Салон шак мегирем, салон шам як бинем. Хоб чорта электро. Коробкаш автомат, ай кондиционер кор мекунад, мултирул. Хоб люкам дора. Хоб нагай қафо мегирем бачо, агар қафо бинем. Хоб нарх шава чанд сум гуфтесен ирака? 100 ҳазор мега бу. Хоб 100 ҳазор бу арзон мешавад хан? Номро телефон ҳастай монем? Хоб бугу ҳам номро телефон ҳам монем. 917 917 02 02 34 34 09 09 хан? Хоб бачо занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтон дес ҳастаян мошина, хеле масъалаи задагӣ надорам. Не, чи надорӣ, ҳай тараҷам нест. Хунда Элантра бачо солаш 2010, объёми мотор 1.16, номеро транзит, газу бензин, газу бензин. Боз як салон шам мегирам бачо, салон шам як бинем. Хоб чун электропакет, мултирул. Хоб коробкаш автомат, ай кондиционераш кор мекунад, люкам дора. Хоб нагай қафо ҳам бинем бачо. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна барака? То моҳи марти 21 ҳуҷҷат доштай. Баъд нархш чанд сум ака? 65 ҳазорум. Ҳам номрои телефон табгу монем яксара. Хоб 208 77 12 12 хан. Хоб бачо занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ надорам. Некси бачо солаш 2005. Хоб номер дора. Ӯзбекистон ай ҳуҷҷатош тамом шудагиай. 4 баллон шам навай. Хеле масъалаи задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле балака? Надора? Хоб 300 000 пробег дошта, коробкаш механик. Хоб объёми мотор 1.6 простой, газ ва бензин. Хоб тараф шаб ин состояние мошини соза. А мотор шаб мегирифта меши. Хеле бад кори моторш. 100% бародар. Тинҷа. Нақша чанд сом гуфти ака? 22000. Ҳай боз савдо мешавам. Номерои телефон тавгу. 934 934 30 30 81 81. Хоб бачаҳо, ман номероша мемонам, занг мезанед. Хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтон нест ҳастаин мошина. Хали задагӣ, пӯшидагӣ, калчи надорад. Toyota Crown бачаҳо, солаш 92, як сол ҳуҷҷат дора. Номерам ҳаст. Ранги Toyota Mark ине ки бо бахватоша. Як салон шам бинем бачаҳо, салон ша як. Мотор шаб юна. Хоб 297 000 пробег дошта, коробкаш автомат. И ай марк ай чӣ фарқ дорад кака? Проблема надорам, аслан нашуд ходовой коробка моторш. Ай марди и яке бароям тари Тесла Япония ро вақт шуда каге, бахват каге бароям хчуна каге айда мақсад. Объёми мотор 2.5 цилиндра, газ бензин ай. Чӣ хеле кори мотор шакава? Нарх шава чанд сум гуфти ака? 3000 бо савдо мешавад. Ин хунак буд, боз ба газ заводид нашид, бензин хай заводид кунам. Хоб, ҳамин номерро рамон мешавад? Не ки 919 69 45 50 рамон ки сим-карт ҳам ҳамин шаб хуб шуд. Хеле ака масъалаи задагӣ, пӯшидагӣ. На, иё надоранд. Ин материал ё раби чӣ хел бақувват, ай Волга хун монда ганда бақувват. Ина пешо раби ҳама заводской хча. Унам я стопш камтар шикастагӣ. Ай бишин нем лабао я. Хоб бордон номеро шама мемонам, занг мезанед. Хай бо акам барои шумо пурратар маълумот мета. Хай бо ин ахтон дест ҳастаяни мошина. Мерседес Сечка бачо, солаш 97. Хоб номеро транзит то охири сол авҷат дора. Агар салон шама мегирам бачо, салон шама як бинед. Хоб 364 000 пробег дора, коробкаш механик, кондиционер надора, лок дора. Хоб объёми мотор 1.8, газ ва бензин. Ҳукам там лабаҳои пеш кафидагӣ дора. Нархша чанд сум гуфти ака? Ҳамин номерро рамон мешава? Хоб 902 32 17 17 занг мезанем бародаро. Хай бо барои шумо пурратар маълумот мета. Занг задан. Алло. Опел Караван бачо, солаш 97. Бачое ки бисёр пурсидагӣ будем. Хоб ин якта 4 баллон навай. Салон шак мегирем, салон шам як бинем. Хоб 290 000 пробег дора, коробка механик, кондиционерш кор мекунад. Хоб 1.6 газ бензин. Ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. Хоб нарх 30,000 мега, бо арзон мешава. Номрои соҳибаш хоб 903 8 33 33 62. Мерседес компрессор бачо солш 2001 хоб тонировка кардагӣ, номерам дора, задний камерам кор мекунад. Хоб уҷа тонировкаш то моҳи феврала. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ надорад ка? Хоб салон шамияк бинем бачо. Хоб 4 дар электропакет, мултирул. 309,000 пробег дошта, коробкаш механик, кондиционершам кор мекунад, люкам дора. Хоб газу бензин ё? Газу бензин, газ Евро 4 задагӣ, объем мотор 1.8. 1.8 простой. Хоб баъд нархша чанд сом гуфти ака? 45. 45,000. Савдо. Бо савдо меша. Номро телефон таб ака? 904 904 21 21 50 12 50 12. Хоб бачо занг мезанен. Касоида ки маъқул мешавад, бо арзон мекунад кам. Хай бо барои шумо бо маълумоти пуран мета. Toyota Corolla бачо, Corolla Axio солш 2006 ай. Мошин вагона. Хоб задний камера кор мекунад. Снять кардагӣ танур. Хоб растамошка кардагӣ. Ҳоз як салон шам мегирем бачо, салон ша гирем. Хоб 4 та электро. Коробкаш автомат, кондиционерш кор мекунад. Салон чия бад? Мебел. Объем мотор 1.5, бензини холӣ. Кам расход ана ки? Расход кам ба. Хоб нарх чанд? Нарх чанд сом гуфти ака? 74,000 бо савдо. Бо арзон мешавад. Ҳам номро ҳамон мешавад? 911 11 85 55 занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. 015 бачо, солш 2004. Номер дора, як сол ҳуҷҷат. Бензини холӣ. Балонош ҳам хабар нест. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ чӣ хеле ба? Ина бача як салон шумо бинем. Коробкаш механика. Хоб объем моторш 1.6, бензини холӣ. Нархша чанд сом гуфти ака? Ҳам номрои телефон табгу акамоне. 933 933 044 044 939. Хоб бачо занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Айна бо барои бачаҳои Москва. Гап нест ака, саломат бошӣ. Бо барое ки бачаҳое ки ай Москва занг мезананд, касоеда ки маъқул мешавад, бо арзон мекарда.